агар шумо ногаҳон мореро мушоҳида намудед ва пай бурдед ки он заҳрдор аст, пас чӣ бояд кард? Якчанд қоидаҳои эҳтиётӣ барои аз морҳо дур будан ба шумо кӯмак мерасонад. тавсияи якум: истиқоматгоҳатонро эмин нигоҳ доред. Агар шумо дар ҷое зиндагӣ мекунед ки имконияти мавҷудияти мор бошад, пас бояд алафҳои назди ҳавлиро бидаравиду он ҷоро ба тартиб дароред. дар ҷойҳое ки сурохиҳову алафҳо зиёданд, мавҷудияти мор низ имконпазир аст. моддаҳои махсуси муҳофизатиро истифода баред. морҳо аз назди хонаи шумо дур мераванд. тавсияи дуюм: ба дарахтону буттаҳо аҳамият бидиҳед. ҳангоми ба тамошои ҷангалзор рафтан, ба ҷуз нигоҳ кардани пеши пой, инчунин ба дарахтону буттазорҳо низ назар андозед. морҳо дар чунин макон буданро меписанданд. бо диққат шавед. тавсияи сеюм: пойафзоли мувофиқ интихоб намоед. ҳангоми ба тамошои кӯҳ, ҷангалзор ва ё деҳа баромадан, пойафзоли пӯшидаро ба бар намоед. ин амал имконияти ҳуҷуми морҳоро камтар мегардонад. тавсияи чорум: агар шумо ба тамошои табиати зинда рафтанро дӯст медоред ва аксар маврид дар дохили хаймаҳо мехобед, пас хомӯш намудани оташ ва ё дигар сарчашмаи равшаниро аз хотир набароред. равшанӣ ин намуди хазандаҳоро ба худ ҷалб мекунад. тавсияи панҷум: морро таъқиб накунед. бештари фалокатҳо маҳз бо сабаби пайгирӣ намудани мор аз ҷониби инсон мегардад. мор хеле кам ба инсон дар меафтад. танҳо ҳангоми эҳсоси хатар ин ҷонварони бепой ба инсон ҳуҷум мекунанд. агар шумо аз пайи мор равед, ӯ фикр мекунад ки барояш хатарнокед. аз ҳамин сабаб ба қадри имкон аз морҳои заҳрдори ваҳшӣ худро дур гиред. бо вуҷуди донистани чунин маълумот, захмдор шудан аз ҷониби мор имконпазир аст. дар ҳолати рӯбарӯ шудан бо чунин ҳолат чӣ бояд кард? вақте ки аз ҷониби мор нафаре аз наздиконатон ва ё худи шумо захмдор шудед, пас зуд ба духтур занг бизанед. то омадани духтур дақиқ намоед ки кадом намуди мор ба шумо зиён овардааст. агар шумо ба намуди зоҳирии мор аҳамият надода бошед, пас ба ҷои газидаи он назар кунед. ду сурохи варам карда ки боиси беранг шудани пӯст шудаанд, гувоҳидиҳандаи онанд ки дар ҳақиқат инсон аз ҷониби мори заҳрдор зарар дидааст. дилбеҳузурӣ, бемадорӣ ва табларза низ гувоҳӣ медиҳанд ки ба бадани инсон заҳр ворид шудааст. то вақте ки ёрии таъҷилӣ ба назди шумо меояд, кӯшиш кунед ки бисёр ҳаракат накунед ва ором бошед. ҳангоме ки ҷабрдида зиёд ҳаракат мекунад, безобитаву беқарор ва дар ваҳм аст, дилаш зудтар кор мекунад. ин ҳолат ба зуд паҳн гаштани заҳр дар бадан мусоидат мекунад. ҳамчунин кӯшиш кунед ки ҷои болотари захмро бубандед. дар чунин ҳолат интиқолёбии заҳр то андозае оҳистатар мегардад. агар дар назди захм қатраҳои заҳрро мушоҳида намудед, пас эҳтиёткорона онро тоза кунед, то ин ки ба захм ворид нашаванд. кӯшиш накунед ки тариқи даҳон заҳрро берун оваред. инсоне ки ин амалро анҷом медиҳад, метавонад заҳролуд шавад. мутахассисон тавсия намедиҳанд ки ин кор анҷом дода шавад. молидани ҳар гуна моддаҳо ба ҷои захм ва истеъмоли қаҳва низ ба ҷабрдида маслиҳат дода намешавад. агар ташнагиро ҳис кунед, пас об нӯшед. об монеаи зуд паҳн гаштани заҳр ба бадан мешавад. ҳангоми чунин рафтор намудан, шумо имкон доред ки саломатиятонро то андозае нигоҳ доред.